шумо метавонед маҳсулоти дилхоҳатонро ҳатто ба нархи 20 дирам аз Хитой фармоиш диҳед. Салом дӯстон, ман тарзи заказ карданро ба шумо ба ҳама назокияш нишон дода мефаҳмонам ки молҳоро чӣ хел ба сифати баланд ва нархи аз ҳама паст ҳатто 20 дирам фармоиш диҳед. Ба пиндоҳдон медаврем ва дар нӯҳ медароем. Барои мисол ягон маҳсулота ба тоҷикӣ зада мебинем ки чанд пули тоҷикӣ мешавад. Мисол ҳамира мебинем ки 1.5 юанай. Ҳозир ба тоҷикӣ мебинем ки чанд пули тоҷикӣ мешавад. Яъне 2 сомони тоҷикӣ шид. Ҳамин дар Тоҷикистон ҳечи набошад 45-50 сомон. Барои заказ ва ёд гирифтан аз Хитой метавонед ба WhatsApp мо нависед. Мо ба ҳама нозикияш ба шумо нишон дода то якм ба заказ ба дастон расидан ёрдам мекунем. Саломат бошед то видеои дигар. шумо метавонед маҳсулоти дилхоҳатонро ҳатто ба нархи 20 дирам аз Хитой фармоиш диҳед. Салом дӯстон, ман тарзи заказ карданро ба шумо ба ҳама назокияш нишон дода мефаҳмонам ки молҳоро чӣ хел ба сифати баланд ва нархи аз ҳама паст ҳатто 20 дирам фармоиш диҳед. Ба пиндоҳдон медаврем ва дар нӯҳ медароем. Барои мисол ягон маҳсулота ба тоҷикӣ зада мебинем ки чанд пули тоҷикӣ мешавад. Мисол ҳамира мебинем ки 1.5 юанай. Ҳозир ба тоҷикӣ мебинем ки чанд пули тоҷикӣ мешавад. Яъне 2 сомони тоҷикӣ шид. Ҳамин дар Тоҷикистон ҳечи набошад 45-50 сомон. Барои заказ ва ёд гирифтан аз Хитой метавонед ба WhatsApp мо нависед. Мо ба ҳама нозикияш ба шумо нишон дода то якм ба заказ ба дастон расидан ёрдам мекунем. Саломат бошед то видеои дигар.